Ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардуру ва хори азиз ҳама каса созаи хубаи саломатиётон хубаи настринотон созай. Имрӯз бардуру чӣ хеле десем бо як навори пачкаи дига, навори мошинҳои фурӯшияй, навори хубайне ки то хиша тамошо кунем бардуру зури бад омадагияй ва касера мефораш ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем дар комментария мерем бардуру канали диюми хидмат закрепит кардагим дару канал хонаҳои арзон мепартом ва дар ин канали десем бардуру мошинҳои арзон мепартом. Марҳамат тамошо кунен ва чӣ хеле ки дастгиритон сис шидагия бардуру ҳамун як дона лайки бепла биҷиқен ҳамин видеора дар имо дар дига сайтҳоятон падилитса кунен ва касе ки чизе фурӯшӣ дошта боша инам рақамҳода танҳо дар WhatsApp ба мо равон кунен. рафтем навора тамошо мекунем. дӯстони азиз, эълонмон давом метем. Бисёри бардуру нависта буданд ки мерседесҳои арзон бумон дар наворот гуфта буданд бардуру ина як мерседеси дига нархиш арзонтарай. خب سالش 1996 سوزشوارش بنزین گاز کار میکنه. کوزوفش سیدان گفتگی رنگش مکری اسفالت های. ابیون موتورش 1.8 لیتره کاروبکا مکانیکای. سوی ماشین گفتگی که ماشین ما حجتش تا ماهی فوریه بردرو گاز بنزین داشته گازش یورو 4 بده. سعودو نمیشوه مثال کسی خریداری انیق باشین با زنگ بزنین التماس بهوده زنگ نزنین گفتگی های. ҳолати балонош ҳам чӣ хеле десен хубай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 30,000 сомонӣ мега бардуру охири нархш бидай арзон намешидай 30,000 сомон. ина номерои телефонаш касе харидори аниқен занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. ана мегзарем ба як мошини фурӯши дига. як бародар через WhatsApp рӯй када буд бардуру мошини тангенай. документош то соли 2022 ай. соли баромадаш 2007 ай. газ ва бензин кор мекардай. дӯстони азиз, нархиш 24,000 сомонӣ мега. соҳиби ҳамин мошин гуфтагия ки алиш ҳам мешава ба ягон мошини майда. ягон мошини майдае ки соз боша ё 010 ё приора ё астраҷи ё хечибек бардуру. анам хеле мошино хати алиш мекардай. ҳай мисол бо далши ана чақчақа қатинами ака мекунен. номерои телефонаш мондагия, номерои Россияй. касе харидори аниқ бошен, занг бизанен, тангени соли 2007 бихарен. нарша 24,000 мега, алиш ҳам мешава арзона. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига. касе ки тамошо кардесай бародаро битонен агар ҳамун як дона лайки бепла биҷиқем бо зури бад мешава. мо ярӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворои тенҷ мекунем. خب Opel Vectra соли баромадаш 1996 будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекуна. кузовша сидан гуфтагия рангаш зелёни. авио моториш 1.6 ай бардуру коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочни ана мефурӯшмуша бо савдо ҳам мешава касе харидор боша. ҳамин мошине десем бардуру қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархша 22,000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи арзонда бовар кунед. ина номерои телефонаш ҳастай. марҳамат касе харидори аниқен занг бизанен мошина арзона бихарен. 22,000 сомон мега. бардуру эълона давом метем. ана бардуру як чизи дигаи мопед скутерай дӯстони азиз. хай бисёрда дар кор айне ки ана пробегаш 125 навистагиай. соли баромадаш 2020. состояниш зурай. касе харидор боша бурд мекуна гуфтагия хай бардуру ё экономични ахтона медонем. қарор дорад дар ноҳияи ҷабор расулов дӯстони азиз. дар вилояти сух ҷабор расулов дабдай. нархша 7,000 сомонӣ мега. 7,000 сомонӣ. хайна номерои телефонаш ҳастай бардуру дига маълумотоша шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. номерои тоҷикистон аи рақамҳои десен. дӯстони азиз, эълона давом метем. касе ки тамошо кардесай лайкора аётон наброрем. бардуру Opel Astra F ай. Astra F соли баромадаш 1994 ай. сӯзишвориш бензин газ кор мекардай. кузовша кабриолет гуфтагия бардуру рангаш серебристи. абиён мотораш 1.8 литр коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагия ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нав пачкаам доштай техасмотрам дора бардуру. خب дарай бардуру ина чӣ хеле десен. як дараиси як дараюсу бо болои мошинам ҳуй мешава. қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархша 23,500 сомонӣ мега. арзонам мекардай алишам. номерои телефонаш ҳастай. марҳамат занг бизанед.
дӯстони азиз, эълонмона давом метем. Чӣ мошине ки намондесем бародаро комментарияда бинависен. Ман ҳатман дар видеои оянда пешкаши шумо мекунам, агар арзонтарша ёфтам. Хоб ваз 21 даҳай соли баромадаш 2004 солаш хай хела навай бародаро сӯзишвориш бензини холӣ кузов сидан рангаш синни гуфтагия абъём моториш 1.7 коробка механикае сои мошин гуфтагия ки срочни пул дар коштагия состоянии зури бадай документош 1 сола моториш инжектор тонировка надора системаи музика зури бадай гуфтагия 4 баллони нав аккумуляториш нав аз сентр замок будай бародаро электропакетам доштай савдо дар назди мошин яъне ки миёин ҳамихе сума мегирӣ пеши мошин миёи ба савдо мекунӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 13000 сомонӣ мега бародаро хай мерай дар пеши мошин бо як чинимчи арзонам мекадай ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига мошине ки ана камрасходай дӯстони азиз дайво тико будай соли баромадаш 1996 сӯзишвориш бензин газ кор мекадай кузоваш хечибекай дӯстони азиз худаш нависагия соҳиб мошин рангша кабуд гуфтагиай абъём моториш 1.1 коробка автомат бардаро коробкаш автомат будай бо хай касе да мисол механик мефора механик касе да автомат бо автоматшам миёве метем ҳатман комментарияда бинависен ки мисол мода механик дар корай ё автоматчи дар корай состояниш хай нормальне бардаро қарор доштаи дар шаҳри кӯлоб нархша 11000 сомонӣ мега 11000 сомон мега бародаро не ки бо арзонам мекадай ина номерои телефонаш марҳамат занг бизанед. ва дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига мошини маладёжняй не ки мошинои хубанд касе айкадагия медона хоб ваз 21-15 соли баромадаш 2002 сӯзишвориш бензин газ кор мекадай кузовша сидан гуфтагиай ай кузоваш сидан ихсонам десем бародаро абъём моториш 1.5 литр коробка механикай ҳолати краскаш созай бародаро ҳолати балоношам хубай хоб срочни пулум дар кора гуфтагиай бародаро срочни ана мефурӯшумша қарор дорад дар ноҳияи конибодом нархша 7700 сомонӣ мега бародаро 7700 сомонӣ бо мумкин арзонам шава бародаро баъд дар ҳамиҷа соҳиби мошин гуфтагия ки арзонам мешава алишам мештай бародаро хай номероша занг мезанед. дӯстони азиз мегзарем ба як мошини фурӯши дига мошини ана караванай бародаро Opel Astra F соли 1992 сӯзишвориш бензин газ кор мекунад хай кузовша десем бародаро универсалай караван рангаш мокри асфалт гуфтагиай абъём моториш 1.6 литр коробка механик соҳиби мошин гуфтагия ки срочна пулум дар корай нав краскаш кардагием 4 баллони нав дора ҳамаш хадавои падавои ҳамаш созай дӯстони азиз срочни пулум дар корай гуфтагиай қарор дорад дар шаҳри душанбе дар пойтахтай нархша 15000 сомонӣ мега бародаро солаш 1990 караван 15000 сомон ина номерои телефонаш бародаро касе харидори аниқен занг бизанед. дӯстони азиз тамошо кардаеса бошед аму як дона лайки бепла биҷиқем бо зури бад мешавад хоб дайво нубирай соли баромадаш 1998 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай кузовша универсал гуфтагиай рангиш сафед абъём моториш 1.6 литр коробка механикай соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад харидори аниқ бошен баъд биёен мисол арзон мешава мошина бибинем баъд мисол арзон мекунем гуфтагиай ҳамаи ҳуҷҷатоша кардагием хулоса мошин созай гуфтагиай қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 18000 сомонӣ мега бародаро 18000 сомон да метонем ки инами дайво нубирара бихарен солаш 1998 тай 18000 сомон бародаро ҳолати балонош ҳолати краскаш хадавои ҳамаша кадаги дидан ҳуҷҷатам дора номерои телефонаш ҳастай занг бизанед мошина 18000 да бихарен беҳтарин нархай. дӯстони азиз касе тамошо кардесен ҳаму як дона лайки бепла биҷиқен ҳами видеоро дар эмо дар дига сайтҳоятон падилица кунем бародаро ва чӣ мошине ки дар корай комментарияда бинависен хоби мошине десен дайво леганзия соли баромадаш 1997 сӯзишвориш бензин газ кор мекардай кузов сидан абъём моториш 1.8 литр коробка механикай соҳиби мошин гуфтагия ки мошинам нахадуай дута баллони навай дута баллони дигаш кӯҳнатарай
Техасмотор дора мошин снятия бардро қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бардро дар вилояти Суғд нархша 9500 сомонӣ мега бардро бо арзона мекадай. Марҳамат касе да мисол дай болеганзе дар корай метавонед да ҳамин рақамҳо занг бизанед мошини арзона бихаред 9500 сомонӣ нархш. дӯстони азиз, эълон монанд давом метем мегзарем ба як трактори фурӯшӣ бардро. Трактори фурӯшиай соҳиби шуфтагие ки ҳама ҷош 100% ягон проблема надора. касе ки мисол харидори аниқ бошен ба занг бизанен арзона мекадай. ҳолати краскош созай бардро, ҳолати балонош созай. хай трактори хубай бардро. қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов нархша 45000 сомонӣ мега. 45000 сомонӣ бардро. ина номрои телефонаш марҳамат касе харидори аниқен метавонен занг бизанен трактори 45000-ра бихарен. ин номрои десем бардро номрои Тоҷикистонай. дӯстони азиз, мегзарем ба як мошини фурӯши дига. ин мошина биненохи ранги куклаес ҳастаяниш фасони бадайне ки хидмдам гарини маъқул шид. хоб Nissan бардро хеле медонен Nissan Maxima соли баромадаш 2003. сӯзишвориш бензин, кузов седан, рангаш мокри асфалт фаге, объем мотораш 3 литр. дӯстони азиз, мотори ба қувват будай, коробка механик, ана соҳиби мошин гуфтаге ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочни мефурӯшум гуфтаге. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 30000 сомонӣ мега. арзонам мекадай Алишам. номрои телефонаш ҳастай бардро метавонен занг бизанен. дӯстони азиз, ин буд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 менависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардро агар лайк мондагӣ набошен ҳамун як дона лайки бепла биҷиқен, ҳамин видеоро дар имо дар дигар сайтҳоятон падлица кунен. ва касе мефораш ки наворҳои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали DM хидмат закрепит кардагем бардро бидурен дар ӯ канал хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунен. ва дар ин канал агар меҳмон бошен подписатсия кунен бардро ва дастгирирам фаромӯш накунен. раҳмат барои дастгиритон пешакӣ бардро. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хайр.